дар маросими нави рақобатҳои лигаи олӣ 10 даста иштирок хоҳанд кард. Аз ҷумла дастаи Локомотив Помири шаҳри Душанбе яке аз дастаҳои лигаи олӣ хоҳад буд. Аз маросими ҷоизасупории ғолиби лигаи якум гузориши ҳамкорони мо. дастаи Локомотив Помири шаҳри Душанбе дар мавсими гузашта бо касби 61 имтиёз зинаи аввали лигаи якуми футболи кишварро ба худ ихтисос дод ва аввалин шуда роҳхат ба лигаи олии кишварро ба даст овард. Ба ҳамин муносибат дар шаҳри Душанбе маросими расмии ҷоизасупорӣ ба ғолиби лигаи якум сурат гирифта. Дар он Алишер Урунов, ноиби президенти Федератсияи футбол, аз номи роҳбарият интимрӯ табрик гуфту иштироки ин даста дар лигаи олиро ҳам ифтихор ва ҳам масъулияти бузург номид. Сипас ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва директори генералии лигаи футбол ба бозигарон, ҳайати мураббиён, кормандон ва роҳбарияту намояндагони дастаи Локомотив Помири шаҳри Душанбе медалҳоро супориданд ва дар лигаи олии кишвар низ баромади бобарорро орзу намуданд. дар суҳбат бо худи футболбозони дастаи Локомотив Помир ҳам муайян гардид ки тасмим гирифтанд то дар лигаи олӣ низ дар зумраи ҷоизадорон қарор бигиранд. ҳар нафаре ки ба лигаи олӣ мебарояд, яъне дар аввал мақсадҳои худро мегузорад ки бояд чӣ кор кард ва чӣ гуна бозӣ кунад. мақсади шумо чи аст пас дар мақсади мо дар лигаи олӣ хуб баромад кардан ва ҷойҳои хубро сазовор шудан аст. дар ин маросим сипосномаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ба намояндаи корхонаи роҳи оҳан низ ироя шуда, ҳайати тими Локомотиви Помир аз сӯи роҳбарияти ин тим низ бо тӯҳфаи хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. зимнан Локомотиви Помир дар мавсими ҷорӣ аз байни 14 дастаи лигаи якум беҳтарин шуда бозигарони ин тим дар мунтахаби наврасони Тоҷикистон ки имсол дар қаҳрамонии ҷаҳон миёни футболбозони то 17 солҳо дар Бразилия ширкат карданд шомил буданд.